салом, подписчикои азиз. ҳозир ман ба шумо самбусаи кадугиро ба кадуи сабз пешниҳод мекунам. пиёз тайёр шуд. ҳозир навбати каду. шоколад. кадуро аз тиёрка мегузаронем, баъд ҳамашро омехта мекунем. кадуро гузаронем аз тиёрка, бо пиёз омехта мекунем. ҳозир приправашро медозем. як қошуқча мурч, як қошуқча зира ва намак. ҳамашро омехта мекунем. ним пиёла рӯғани пахтаро омехта мекунем. зуволачои мо тайёр пешакӣ. ҳозир мо печонданро сар мекунем. болашро тухм мешакем. подписчикои канали Омина Лайф, ин аз самбусаи мо тайёр шуд. лайку комментариро фаромӯш накунед.